дар вилояти Суғд мусобиқаи футбол байни дастаҳои Лигаи дуюм оғоз гардид. Дар ин чорабинӣ 9 тим аз шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок дорад. Натиҷаи вохӯриҳои даври аввал дар таснифи ҳамкорони мо. дар вилояти Суғд мусобиқаи футбол байни дастаҳои Лигаи дуюм оғоз гардид. дар мусобиқаи мазкур имсол аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 9 даста Масчоҳи ноҳияи Масчоҳ, Ашти ноҳияи Ашт, Исфара аи шаҳри Исфара, Гулистони шаҳри Гулистон, Саразми шаҳри Панҷакент, Суғдёни шаҳри Бустон, Зарафшони ноҳияи Ҷаббор Расулов, Канди мактаби махсуси футболи шаҳри Конибодом ва мактаби махсуси футболи Парвози ноҳияи Бобоҷон Ғафуров иштирок доранд. дар даври аввали мусобиқа дастаи мактаби махсуси футболи шаҳри Конибодом бо тими Масчоҳи ноҳияи Масчоҳ вохӯрӣ доир намуд ва ин вохӯрӣ бо ҳисоби 3-2 ба фоидаи футболбозони шаҳри Конибодом ба анҷом расид. тими Парвози ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ин давр дастаи шаҳри Гулистонро дар майдони худ қабул намуда бо ҳисоби 1-4 мағлуб шуд. вохӯрии тимҳои Зарафшони ноҳияи Ҷаббор Расулов ва Исфара бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи футболбозони тими Зарафшон хотима ёфт. дидори дастаҳои Суғдёни шаҳри Бустон ва Саразми шаҳри Панҷакент дар варзишгоҳи марказии шаҳри Бустон ҷараён гирифт. дар ин дидор футболбозони дастаи Саразм маҳорати баланд нишон дода соҳибони майдонро бо ҳисоби 1-4 шикаст доданд. голҳоро ба дарвозаи Суғдён футболбозони дастаи Саразм Нодир Алайёров ва Хайём Усмонов дар дақиқаҳои 6, 8 ва 82 заданд. як туби ҷавобиро ба дарвозаи Саразм бозингари рақами 8 дастаи Суғдён Қосим Усмонӣ дар дақиқаи 21 ворид намуд. мо хурсанд ҳастем ки чемпионати Тоҷикистон Лигаи ду минтақаи Суғд оғоз гардид. дастаи Саразми шаҳри Панҷакент нав таъсис ёфт ва мо мана бозии худро бо дастаи Суғдёни шаҳри Бӯстон гузаронда бо ғалаба анҷом додем. хеле хурсанд ҳастам ки ба Федератсияи футболи вилояти Суғд ин чемпионатро дар як сатҳи баланд гузаронида истодаанд ва мо мураббиён кӯшиш менамоем ки бисёртар шогирдони худро тайёр кунему ғалабаи дастаҳо бисёртар шавад. соли чорум аст ки дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон Лигаи ду минтақаи Суғд баромад карда ҷои намоянро ишғол намудем ва имсол ҳам ҳаракат мекунем ки ҷои намоянро ишғол намудем. бозии аввал дастаи Суғдёни шаҳри Бустон инқадар омадагӣ хуб дидагӣ набудем ва дар оянда кӯшиш мекунем ки омадагӣ навсар дида дар бозии оянда бозӣ хуб нишон диҳем ва ҷои намоянро ишғол намудем. мусобиқаи мазкур тибқи ҷадвали тасдиқнамудаи Федератсияи футболи вилояти Суғд дар 2 марҳила то моҳи ноябр идома меёбад.